ассалому алайкум тамошобинони канали маъмур азия, хуш омадем ба канали мо. имрӯз мо қарор дорем дар ноҳияи Хуросон. имрӯз эксклюзивни видео мешава аз фермаи Қодиров Саидбурҳон. ҳамҷа молхонаи нав кардааст бародаро. ҳозир ҳам абзори фермаро мекунем, ҳам шароитоша, ҳам молоша. як қатор полни якта навори пурра мекунем. видеоро нагзаронда то охир тамошо кунем. видео маъқул боша лайкҳоро фаромӯш накунед. якҷоягӣ бо Қодиров Саидбурҳон ҳамаша навор мекунем. ҳамаи маълумотора чихелкадагия чишидагия ҳамаша нишон метем бародаро. наворро то охир тамошо кунед. яктаи комментарияи хуб, лайкҳоам аёд наброяд. касоне ки намедонанд, канали Қодиров Саидбурҳон дар YouTube ҳозир силкаша таи видеода мемонем. метавонед ки ҳатман дар омада подписатсия кунед. одами бовария. мақсад фурӯши ҳами гову мол қариб ки 2-3 рӯз пас, як рӯз пас говои нағз меброра. касоне ки дили нияти мол кардани доранд, гусоладор молода, говои гусаладор, хеле молои боварӣ дар кор бошад, любое время ҳамин канал муроҷиат кардан мегирем бародарон. канали Қодиров Саидбурҳон дар YouTube. хоб акнун навошам наворро сар мекунем. ба диққати бародарони чорвопарвар мерасонем ки драбилкои универсал дорем. беҳад сифатошон хуб. фирмаи Алтимур, истисоли Ӯзбекистон. 3 киловатта алюмин, 4 киловатта алюмин, 4 киловатта меди, 6,5 киловатта меди ҳам дорем. барои касоне ки киловатти калон мепурсанд, мана ино 6,5 киловатта медианд. хоб нархошон аз 3500 сар мешава то 4000 сомона. дастафка хишқати бародаро. касе чихелиш дар кора муроҷиат мекунем. баъд нахел ҷодо дорем, ҷодои дастӣ. ҷодои дастӣ не корчошон алмаз не занг намезанад. беҳад чизи хубай. ям истисоли Ӯзбекистон. ира майдошон 700 сомони, намуд калоно доранд. калонош 1000 сомонӣ. касе дар кора муроҷиат мекунед. рақамҳо дар рӯи экран. адреси ӯ драбилкаву ҷоду дар ноҳияи Дӯстӣ. номи аввалаш Ҷиликулай. касе дар кора номероро мемонам. ин номер фақат барои драбилкаву ҷоду, барои молҳо алоҳида номер мондагием. айна марҳамат. телефон, WhatsApp, Telegram ҳамаш ҳаст. салому алайкум. ва алайкум салом. маъмур Саидбурҳон. худо да шукр. раҳмат. хуш омадед. тарафи мо маъмур ҷон. миннатдор. салом алейкум подписчикои акай маъмур азия. хуш омадем. ҳамин канал дар кадом меҳмонай подписатсия кана, лайк абзана бардарда. бениёд инсони хубай. сухана не нагуфт омад бардар. наорои беҳтарин нишон мета. инози мо шумода мақсад молоям биғизора ҳамаша шумода подроба нишон метем, шумо тамошо кунед. баъд фермарам нишон метем чанда тайёр кардани ферма. ҷамъаш говои буғзана? ҷа говои буғзан як сета гусолдорро ҳамаро фурӯхтем ака. гусолдорро савдо шид. ино худо хоҳад баъди гусала кардан вайда меброянд савдода. дар канал мепартем ака. гап нест. дута гусоладор ҳозирашта дорем.
як қатор ҳозир тамошо кунем бародаро. Хоб Қодиров Саидбурҳон аз соли 2021 корша сар кардага. Хоб кор боша полни якҷоя туғри карда додагием сар кардага бародаро. Ина ҳозир худтон дидестем ки ҳами дая соҳа меҳнат ки кардем худо баракаша метиҳад кор мешава бародаро. Барои ҳамин ҳеҷ вақт як кора сар кардана қафо напартоем. Ман додарам соли 2021 ҳамин кора сар карда буд. Аввал ҳам хеле гов бизнесе мекардам пешайваям 21 канал кушодага баъд корубори хеле калон сар шудага ин молхонаи калон кардага якумша бо як дига сундам ҳаст бародаро. Чанд та иҷа гуфтӣ? Об Шакаҷон ба ҳамин ба молу биғиз биқавам гусоладор обши 40 тайда. Обши 40 та? 40 та. Гап нест. Худо баракашат я. Захираи зимистон шо ина кунҷора. Кунҷора бинем бародаро. Қариб 15 тонна амҷа. Қариб 15 тонна. Ана мера полни говои буғуз мехӯранд. Говои буғуз бо касоне ки чӣ мекунанд? Баъзе вақто мешаванд комментарияи хеле негатив менависанд. Говора нигаҳ кардан дар кор бародаро. Гова нигаҳ ки кардӣ ҳам шир метиҳад. Ана сабус. Баъди овайда ка ов мети. Баъди ов сабус рехтага бо аввали видеода нишон додем ку. Хоб ана ин намуд гов ҳаст. Ино ҳамаш буғуз. Ино оли чида нестанд фурӯшта. Фурӯшта ака занг бизана номро телефона бугӯ амҷа қабулай. Хай бо кадоми гов яки ягон каста маъқул шид скриншот карда мепартоен. Сайдбурҳонда WhatsApp да. Номро телефон 911 21 72 21 WhatsApp скриншот кина парто ака хотири худат хотири каналат арзон карда метим ака. Доставкашам мекунам тамоми Тоҷикистон доставка дорум. Беқарзай помира мақсадам надорум ҷо дигаи ғарм Тоҷикобод занг задам мегирам. Фикрам ки ҳама ҷо гов бурдагия. Ҳама ноҳия беқарз помир бурдагиум ака. Гап нест. Ина мимола скриншот кина парто хотири худат хушру арзон мекунам ака ҷо. Савдо мекунам мақсада. Гусоладоршам пешниҳод менам, биғизшам пешниҳод менам. Тамом гап нест. Хоб ин молхонаро кай сохтӣ? 1 сол гузашт ака. 1 сол гузашта. Поли навесай ис уна боло ҳама ришқай боло мақсад захира кардагим каҳхона ҳамаша захира ина дуруно ҳам алафа ака. Гап нест. Хоб гов мола вай буқам дори я? Ягон дона буқам аст ака ина ёр хурдан ҳамаша нишон така. Як қатор бо айдурун. Айдурун нишон метем бародаро. Акай мамрӯза дирин амира диди 60 ака. Дирини ҳамин 60 паҳмиш мақсада даёд чон бигиранд мардум. Ғавсистинаш чи? Ака иша 3 мемонем. 1 метрда 3 та гов меша ака. Ба иншон яга 1 метрида. Ба инои гов. Хоб ман ай бародаро тақрибан 15 сантиметр да ғавсиш. Хай баландиш 80 дай. 80 дай айта то ира 80 меша ака. Барои чи ира гуфтасе мумкин ягон каста фоидааш мерасад, мисол ферма ташкил боша номерошон аст устор амете мераван хонашта ферма мекунам. Фермаи ҳамин бародар омадагием ки як бор нишон тем мардумда корбор чӣ хел рафтеста молхонашам тайёр шуда. Ина дурушаби озод мехоҳад. Ваъда кардаги будем ки молхона тайёр шава мерам я видео мекунем хеле шид тайёр шудага неки вақт нашид ки омода натонистем. Ҳамин рӯз фурсат расид ки худо хоҳад ина навор кардестем бародаро. Хоб ай қафои говам я бигзарем я сиёмка кунем. Ина буқоам ака буқачора нишонте фурӯштай бардаро занг бизанан арзон карда метим шуна. Арсикола реклама рафт. Қабул ака. Хоб мана бардаро ипара я рияти дига. Обши дирада 66 тамол меравам дипарада. Хай тай 70 тамол меравда. Дар комментарий ҳатман машалло гуфта нависамонем бародаро. Ҳолати молоро нигаҳ кунед. Мол ҳамин маълумае ки нигаҳ кардаги молоро. Серан шикамо шунаби чанд қадар шиками амираби серш дига. Дига чӣ навигари Саидбурҳон? Гап зан кун. Хай кай нами мардум да хизмат кардесем акай мамуразя. Гап нест. Клиенто доволни ана? Ина 100% акаҷон. Бародаро чанд касе ки мол гирифт барака ёфтагианд то ҳозира иншоалло аи супасам қадоми мол мегира барака меёва барака биёвам бародаро. Хоб бо дили пур ай ҳамин одам 100% метавонӣ мол харидорӣ кардан. Худат ака худат мешиносӣ мора ина 4 сол 5 сол шудесай мақсад гов мефурӯшем фақат говои 3 та 4 та парфтагӣ монда ҳамин я рӯз ду рӯз пас мол мепартоем гусоладор моло хай савдо шудесай ака.
ҳамёшам баъри ҳами подписчикои хита ака кадоми молхар бошин марҳамат бигир ака биғзан ё гусоладорам дорам акай ма меҳнат менем да ака нигоҳ мекунем и даи бастагӣ гов намешава ака ира меҳнат мекунӣ ба мол меша мезоёни мефурӯшӣ албатта ҷа хушхӯрам буда ядота ака ҳозир айни абед омади хидид ака сари дашт ҳам ҳастай гов бо ҳозир моле ҳастай ки сари даштӣ ама лангари хоҷагӣ дастай ҷадота хушхӯрчаам будааст яке гуфтестем ки видео чиста борои тамошоа чӣ моле дорам аз сёмка када мерам ҳами молхонара чӣ гаша наи вайш чанда кадоми ҷое ки гов местаку то ин ҳами латопчара сеяй ду чанда се ака сеяй се ака озод бесада шит гап нест сайдурҳо ина вақте мол мегирӣ ку барои фурӯш ҳамуда буғузша мегирӣ қисирша мегирӣ хонада буқа мемонӣ ё иҷа тайёр шуда меоянд чӣ хела аввали кор акаҷон рости ҳами моли биғзе ки ман мегирам ку ака моли буғуз мегирӣ биғз мегирам баъзеҳош ака 6 моҳ биғзай 6 моҳ биғзай баъзеҳош ай 5 болоай 7 моҳашам мегирам ака 3-4 моҳ нигоҳ мекунем ака максимал кадом моли ки мезоя мисол шатазан мебуроя уна ака қисир басе унаҷода қисирай унаҷода қисирош басе ҷидо мекунем гусолаша мезанам кунҷора кати гӯшта мерава ака моли ки шатазан мебуроя мисол каналда талабот ҷавобгӯ нест ҳозир мардум кати ака кор канад бениҳоят қинайда ака масалан моли ҳами шатазан дар кор нест каналда унаҷо мебандум моли гусоладор мепартом ака значит камишта хонада 3-4 моҳ места 3-4 моҳ як хелош ака як моҳ мезоя ака мисол барвақтош як хелош 4 моҳ 5 моҳ мекаша дида ина сабус мегирӣ кунҷора мети гарма мети ришқа мехи меҳнат мекунӣ ака 4 моҳ да мезоя гап нест мақсад бародаро гавое ки ай санҷиш гузаштагӣ айда дилш ки пур шид ҳами гова ба каналда мебурора инаи сина нишонта ака инаи молои калонан мақсада ҳами моло баъзе одамо меган гови калони гусола ростку меган моли калон бисёр мехӯра меган ака ина моли калоне бисёр мехӯра моли калон гирифтан дар кор нест инами мола диди ака инами мола нишонта ина ҳар ди ҳами як мехӯра ака иам як мехӯра ваям як мехӯра ягон тиёро мо зиёд наметем ака як хел мехӯра ҳамун норма кати бузбала меша ҳам хел мера мезояда масафа тайёр меша сёмкада гап нест ана алача барантаи ала ин чорни пиёсири химона яка молои химона уҷам оғула яка дуруно дам оғула уҷа дуруно баё кӯҳнаам бафирма ино на гап нест сёриш ёш буда инек я молотон бисёриш ёшам бародаро ина касида барои молкунӣ ой буғуз дар кор боша буғузои ёш ёшам ака кадоми замза мефурӯшам биқорам мефурӯшам ака дута биқамдаст барои бастан уҷадам дорам ака сунодам ҳаста ака ошо наёвардем кадом молеро мегиранд марҳамат занг бизананд савдо када метем арзон када дастсафка када то хонаша мебарем месупорем бибинам пул мода бирорам битан ака гап нест мақсад акаи мамуразия рӯзои якшанбе бо як подписчикои туда як чи пилусаи зур мекунам ака рӯзи якшанбе канали Қодиров Саид Бурҳон ҳар якшанбе ҳар як рӯзи шанбе ака мақсад канали Қодиров Саид Бурҳон будроянд эфир мешавад эфире ки приз дорад даоҷа ина мисол эфира ҳамуҷа меқапем кадоми эфир агар биқапем 20 литр шир то хонаша ё сум то 1000 сум бозира мера ака 1000 сум 500 сум як қабидагишта приз ака карташда мепартоем ба ҷавобш гап нест карташ ҳар ҳафта канали Қодиров Саид Бурҳон рӯзои бозор ини акада подписатсия кунем канали худам да будроем подписатсия кунем бардаро оли чанд қашидам хели вакедасти приз я қариб як моҳ шида неми ҳафта сартем як моҳ мешавад алака уже чанд кас додагӣ чанд кас бурдагем супоридагем ака шит гап нест ҳамин мақсад эфири мара будроен як кас бига мада надодай бига хайна хитон будроен бихонем мақсад ҳамуҷа будроен ҳама гуфтага ки мо гирифтем призомуно тамом гап нест қабулай бародаро мана марҳамат ана хеле одамо ҳам ҳаст фақат чӣ намекунем фақат ай тамошо беғарзаи тамошо метавонед ки шумо ҳам 20 литр шир 20 литр шир бо призои сумӣ ҳам ҳаст метавонед ҳар якшанбе ҳам хеле эфирда даромада комментарии хуб нависта мақсад ки ака мақсад одаме ҳаста ки шароит надора гов бигирай мо будрои приз эфирмон ба қапа соҳиби сум шава ака пас фена мумкин ягон гусола гов ягон чӣ мо немда устос акна я мошиди кора кадисти гап нест худо баракашати аса уна калшвед ака унора нишонти
ана бо ина калши вариантҳои о шведу карпат дар кор бошад. ина гусоладор дигоникзой ҳаст ҷада дигоник гусола ина кала нишонте буғил ун вора нишон калонора намям гӯи калон будани о шведай буғуз хуб хулоса бародаро ина як бори дига қафошон тамошо кунем баъд майда майда навуро ҷамъбаст мекунем. касе видеоро то охир тамошо кард дар комментарий Хуросон нависта мона и бародар ай Хуросон ай чанд кас то охир тамошо карда киша бифаҳмем. баъд лайко ҳам ба ёд набуроя бародаро. касоне ки меҳмон аст ҳатман ба канали мо ба канали Қодиров Саидбурҳон обуна шавед. любое время ҳамин гӯй буғуз гусаладор дар кор шид ҳамин бародарда муроҷиат мекунед ҳама вақт дория иншоалло. о баъд акай ҳамин кадоми мисол ай канали мамуразия мегира мисол гӯй гусоладори ма агар дефект бироар дар хидат муроҷиат кунака хидат ака ма возврат мегирам. гап нест ина мимол агар шатазан набоша ма ира намефурӯшам ака гарантиш кади гусоладори аҳлиш метавам хита ака падвайда менам канали хима падвайда менам гап нест хита муроҷиат кунака қабул ака тамом мақсад моли дастои метам дака баракат меохтам раҳмат ме гап нест. хоб бародаро навшам гапа бисёр намекунем. касе то охир тамошо кард ҳамин ҷумлаи Хуросона аёд набурорем дар комментарий бинависен чанд кас то охир тамошо кардагиша бифаҳмем. хоб ҳамада барори кор бародаро саломат бошен. аз канал дур нашавем видеоҳои зур ҳоли айпеш. саломат бошен бародаро.